Дар ҳамин хунаву дар баризогии худаш як сола ки қатъи бача гап мезад дар телефон. Аташа телефон кард, ки атае, ман хостагӣ хидма мегирем. Мо ҳама муризо шидем, гуфтем, ҳами қанчиқгаре ки баднум мекуна, аташа баднум мекуна, хидмат баднум мекуна. Баризогии худаш ман шуш додам дар ҳамин хунаву дар хунаву дар шуш додам. Никогара овардам, 50 сум додам, кирташ додам, хирӯз киштама гирифтам, бурдамаш ба никогарам. Ду бивай амаш омада, дар патиги бини гирифтам, ташкилш кардам, дар шану шарафи бачаи ата кардам, бурдам, додамаш, никош кардан. Ай ду кас занашу ёфт нашид, ки 10 сум бирора никога рафта. Ҳамаи ӯра ман худам ташкил кардам. Не ки дар падари одами наълат, ки гулаки мардум гира ката куна, дарди сар куна. Гирифтам, каташ кардам. Тамоми зиндагӣ шароит аташ қарз кард, 6000 доллар ба наму духтара бачадор 1500 доллар овард, дода духтар дора. Не, 1500 доллар, ӯ инда 1300 доллар медодад. Додан анамура аташ 6000 доллара ҳама остановить кард. Тамоми чизи рӯи дунёра мо харидемш. Қанчиқ нописанди қанчиқа бин, ки бе набудани атада ҳамаша савдо кард, савдо кард, бачара гирифт. Бача сахтиш қапида, ки чӣ хеле мекунӣ, намекунӣ, ба ман растун биёр, ман Россия бирам. Ӯ чӣ гуноҳ кард, ки ӯ? Ғамам дод, ғамам дод, ғамам дод. Минута рафтам, лестуда овардамш, гуфтим, яскаре нарафта гирехта, яскар печуна гиртам, дар дани зангир рӯи дод, дар даҳани зангир рӯи дод. Ана дига ку хонадомод неста, шарманда кардам, ишт кардам бибарам. Баъд духтара чӣ кор кард? Духтарам омад, нун хӯрдестам дар хунам, сари канал нун хӯрдестам. Навай кор омадам, ай пахта чини мегум, нун бихӯрам, хеле ма авқот мехӯрам. Табақ овар, дар тори сарам за табақта гулаши хестам, ба табақ шапидан иш кардам, ки чор мадеста ай куло ховалин мерафтанд. Омад халоскаму натунистанд, гиртан айлингош инамтари ҳалиҷи дар руди канал партохтанаш. Гуфтам, камераш кунед, дар даниё партоенш қанчиқа, ки ина фарзанди катакагима, ина тари паданалатай бетарбия қанчиқи дилафрӯз ном дорад, генаш некрӯз кукуруз данумаҳа. Тамом.